академияи ҳунарҳои синамогарии русия рӯйхати довталабон барои дарёфти ҷоизаи миллии ника барои филмҳои беҳтарини соли 2021-ро нашр кард. ба рӯйхати довталабон дар номинатсияи беҳтарин филми кишварҳои СНГ ва Гурҷистон филми «Бачаи обӣ» аз коргардони тоҷик Файзулло Файз низ роҳ ёфтааст. «Бачаи обӣ» барои дарёфти ин ҷоизаи мӯътабари синамо бо филмҳои «Ро ба сӯи беҳшт» аз Қирғизистон, «Зулол» аз Арманистон ва «Маъсунияти дастаҷамӣ» аз Қазоқистон мубориза хоҳад бурд. худи пешбарии як филми тоҷикӣ ба ҷоизаи Ника баъди солиёне ки кинои тоҷик баъди суқути шӯравӣ дар ҳолати рукуд қарор дошт, ба сари худ аллакай комёбии андак нест. дар номинатсияи асосии ҷоизаи Ника беҳтарин филми ҳунарӣ филмҳои Иван Денисович, Капитан Волконогов бежал, Купе номер 6, Медиа, Разжимая кулаки, Уроки фарсӣ пешбарӣ шуданд. «Бачаи обӣ» соли 2020 аз ҷониби Файзулло Файз, хатмкардаи донишкадаи синамои Эрон, бар асоси як ҳикояти нотамоми коргардони зиндаёд Бахтиёр Худоназаров ба навор гирифта шудааст. тибқи нақшаи Бахтиёр Худоназаров «Бачаи обӣ» мебоист қиссаи сеюм ва ниҳоӣ дар сегонае мешуд ки бо филмҳои «Падари маҳтобӣ» ва «Дар интизори бар» сар карда буд, вале мутаассифона марги нобаҳангом имкон надод ки ӯ ба ин нақшааш ҷомаи амал пӯшонад. «Бачаи обӣ» мисли «Падари маҳтобӣ» дар соҳили баҳри тоҷик ба навор гирифта шуда, барои он дар соҳили обанбори Қайроқум як деҳаи комил сохта буданд. филм дар бораи эҳтиёт дар муносибат бо табиат буда, сюжети пиромони он аст ки як субҳ сокинони деҳа аз хоб бархеста аз дидани теппаҳои партов ва шумораи беҳисоби моҳиҳои мурда дар канори баҳр ба даҳшат меоянд.